бародару ва хороне ки мехоҳӣ границара пересекат кине не бародарои шиноси ман лично мешиносумшон иншааллоҳ соқу саломат мебарантон соқу саломат меёрантон регистратсия доре надоре эмигратсионка доре надоре фарқиш нест одамое ки айной ма занг мезанад 500 рубл скидка барои вай границара пересекат карданӣ бошӣ занг биза бародарда. Салому алейкум бародаро апо хоҳаро бо ҳамроҳии ма ному че? Матин Пирзода. Блогер номери 1. Блогер якум. Дар Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон якум блогер мое. Короче бародаро шуморо ма пеш меприсим ки ҳамин Матини Пирзодаро чихе биём бисёртон гуфте ки ай ваъдата бисёртон гуфте пеш садбар да меоша худоан дурӯғ накунад 4 моҳ зиёд ҳамин садбар мерам меём ягон бор надидамаш ҳамин рӯз короче ёфтамаш ай ҳамуҷа шиштам мошинда гирифтем намин ҷо овардимаш гуфтам ай ҳамин ман интервю мегирам чанд солаи ай ки ҷои чӣ кораи ман хидмат телефон фурӯш мака ҳамин сентри садбарда хун видео мекунам ака ҳамин мо айдаи заргарем айдаи заргар ай ваҳдат худо бута ай ваҳдат бута ту блогери ё чӣ ту ман блогерам блогери чӣ хали блогери тикток номер 1 чӣ хали номери 1 и бародармон блогери номери 1 бидай дар ҳами инстаграм тикток ҳама ҷо видеои ҳами ай ира шумо палюбому мешносе и дӯсти ҷонӣ Синои Чистонгувакай ту Синора барои чӣ қа дӯст медорӣ Сино ки ака одами хуб нест агар одами хуб шуд беҳад мо нағз дӯст медорем да ака ту гуфтӣ ки Синора корча мезанам барои чӣ хеле гуфтиша охир ака бисёри баъд пишти як каси дига гап мезанам агар ҳавая ту бибинӣ насам дери корча мезаниша гуфта намеша мезанимша охир ту қатъи корча мегардон ё намегардон бавая ки бибинӣ чӣ ту корча мезанӣ охир мо шӯхӣ мекунем уро и шӯхия бародаро и гапое ки мегуфта корча мезанам Синора и шӯхӣ будай Сино дагон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ ман хулоса дорум ки амоя борам мо бинам пеш бародар Сино менеҷери Сино кадометон ҳасте инстаграми мара медоне карапранка қатъи ма алоқа да бибурое ҳамин одам мехоҳад ки қатъи Сино ҷура шавад дӯст шавад гап бизанад бо ягон савмести контент мекунанд баъд иҷа дуюм чизе ки блогери номери 1 номери 4 номери гарени ёви тоҷик маъруфи лиси қимба ҳоҷи маъруф қатъи ҳаваям ту конфликт дошти қатъи вай чӣ ҷанҷол буд ҳоҷи маъруф ака камитар дахқурат мекунад била бисёри баъд хеле занак шудура бешӯра буда фарнада лубои гапои бемаъни гап мезанад ака оро ман насиҳат мекунам ҳамун гапи хишбома дар камита нависонда ки гапои бемаъни ман дахқурат мекунад да ака то ҳоҷи маъруфа гапои мисол арӯи гапои бемаъни биданаш насиҳат кард насиҳата гӯш накард баъд чӣ гап шид ту чӣ видео обращениш кардӣ ман поини ма дар нависонда гуфтагӣ нест вай хали бача нест хали нависонда ака намедонам набояд вай ягон гас дигар мумкин майла хай баъд вақти ту ҳоҷи маъруфа ақорат кардӣ чӣ гап шид хонатон рафт нарафт хонамо рафт ака баъд чӣ гап шид ёфта ки не ёфта ма акама шато худум акат зади ту барамо не ки ҳозир ҳоҷи маъруфа ман меёвам қатъиш ту дӯст мешӣ бародар мешӣ Синора меёвам қатъиш дӯст мешӣ бародар мешӣ баъд иҷа бо дигар чизае ту видео обращение кардӣ барои духтаро чӣ видео обращение кардӣ чӣ гуфтанӣ дорӣ ту духтарода акама гуфтаам ки як бор дигар гап мезанам ки ман тоба кардагим духтаро ба худо ягон фоидарам нестад духтар дурӯғ мегӯяд ҳамаш айри пулай ҳамин пули медӯша ҷура мешавад медӯша бинахӯӣ мекардем дили бачара шикастагӣ ишқша поймол кардагӣ баргар ба наздиш ки ирӯз пагаранги шонемси реп мехонад барота баъд бо қатъи ки ту конфликт дошти ай блогеро духтар мешинохтам мира садбарда кор мекарду вале значи баромадагӣ ҳафтагӣ не бо қатъи ки ҷанҷол кардагӣ ай блогеро ҳеч қатъи ягон кас ман дар интернет дидам пашо ҷамъат мекунад меги бародаро чистона биё ҳамин чистона я мардум да бугу барои чӣ тара пашоли ҷамъ кардесан бачаҳо чистона биё мо я ҷомадагим пашо канкан ғам додесаймона яке инҷа худш ҷои пашавара буда яке ту нагуфти чистона биё барои ман чӣ ҷамъ кардиам барои чӣ ҷамъ кардиам ара пашо бачаҳо чистона буда биёен моро барои чӣ пашо қава кардагиам иҷа ҷои пашавара
айби мо у ту нестаи ҷо айби мо нест айби ҳами ҷои ҷои пашавара оҷи худо бигирата ти чӣ кор гези ҷот пашавара я матина пашава ҷамъ кардиям бо ягон чистони зур бугӯям мардум бимбирай хандара бародар яшма бурга хоҳишмандам ки чистона биёвен кадоми чистона бугӯ ягон чистон оҷи маъруф ҳамна одами хуб мешава ё не бародаро чистона биёве ҳоҷи маъруф одами хуб мешава ё не ҷавоби чистона дар киҷо бинависан да комментар бинависам комментария чӣ да фонишда инстаграм да инстаграм хай мардум да чӣ гуфтани ту мардум да ухали чӣ хали бурдборӣ хоҳонӣ пешравӣ хоҳонӣ бо чӣ гуфтани ҳами ту чӣ кор карданат дар кора бо бароям блогерӣ ман мегӯям ки ҳами одамои ма бисёртар шавада ака барои ҳами ту чӣ кор кардеси видео кардеси ягон чи нами ҳозир биё як видеои савмеснӣ мекунем ягон чистони зур меброрем дар инстаграми худам мепартом ҳама медурад подписатся мекуната бо лайк мо мемона не ки ягон чистони зур ёфтан дар кор ягон чистони зур гуфтан дар кор чӣ чистон бугӯем қатъи ту якҷоя ку ягон чистон придумад ки хай биё нихе мекунем инами ҳамун чистоне ки гуфти ку ҳозир мегӯям ки бародаро барои чӣ мора пашоҳо ҷамъ карда чӣ хали мегӯӣ мегӣ ки бародаро чистона биёве барои чӣ мора пашоҳо ҷамъ карда айби мо ё айби ҳами ҷо биё рафтем бачаҳо чистона биёвен айби бачаҳо барои чӣ мора қава кардаган айби мо ё айби ҷо гап то надорам ба худо гӯ шербача агарин патсани зура исо ай садбарг овардамаш мошинда мега мара пеши маъруф набари ай маъруф метарсу мега не ки намедона ки дар ҷои маъруф маъруф хебиё маъруф биё агар ҳами маъруф ҳозир бибини биё қатъи пешит биё чӣ мегиша چی میگی ولی معروف پیش بیای چی میگی جا معروف هوزی پیشت بیا پیشت ببرای چیش میگی هوزی همینجا پیشت بیا چیش گفتنی نه بخشش میپرسن شما نه چی با بخشش میپرسی اشکا کدگه نپرس بخشش چی گفتنیشی میگم کارشون بس کنم تو ترسیده سی با فکر من ترسیده سی چی راست شب بگو مردک بگو ترسیده چی رنگی همون سلام میگه آخه سلام علیکم مردم سلام علیکم مردم نه تو ترسیده سی خیلی معروف بیای چه تا ترسید بیای چی نکه بیا نه ترسوف چی میترسوز میونه ترسیده سی تو میترسی نسیم دلی نه اما سرایی یا بچه تو کورچزنی ساقیره نترس برادرو الله همتون نگهبان باشه به خدا بچه زورای خیلی چی ساقتی شوخی کردیم چخ کردیم از من معروفم میوم معروف از زنگ میزنم میویا این همینجا انم خیلی دستی خیلی مردکی را میتن قطعی کی قطعی متین پیرزاده برادر میشوند با اینکه هر دوشون آیا قاوران آیا قاورشون آیا جان خیلی خیلی مردم فنا تو مخدا ما ویدیو اپیش کردیم بدروی подписать کنه پیرزاده متین اینستاگرامش میمونم بدروی دستگیریش کنه الان نگهبانتون باشه Peki gabli şu an metan gabli. Kızandori. Ha? Çan kudaz mı? Kudaz işte. İzona mı ki şam khali video bemani gelmi ya marde karo. Aga gudakdor mishi gudak bemine. Ya buji qatşaq muxlis. Ya muxlis da mega hurmat mekin bakar. Aga simay rana me donisin barodaro. Ya vardiyan marde tavçanda. ما گفتم جرأتون میکنم یا موچش که یا موچک اینجا تو هم آدمایی که چرا گپ نشون دادن مرا هر گپ گفتی همون چی گفتن اقرات که گفتم بودم گوسخیره